Сӯҳроб Собиров беш аз 10 сол мешавад ки ҳамчун мудири шӯъбаи панҷум дар беморхонаи касалиҳои сироятии шаҳри Хуҷанд кору фаъолият дорад. Вай мегӯяд мушкилоти беморхона бештар аз ҳисоби кам будани духтурони сироятшинос аст. Ин дар ҳолест ки бемориҳои сироятӣ назар ба чанд соли пеш бештар мушоҳида мешавад. Барои фаъолияти духтурони сироятшинос бошад, шароити ба амал омада мувофиқат намекунад. новобаста ба он ки норасои кадрҳо дида мешавад, ба кор қабул кардани кадрҳои ҷавон мушоҳида карда мешавад ва дар ин самти ба кор қабул кардан ё вай кардан саҳлангорӣ дида мешавад ва бисёр ҷавонҳо мумкин аз ҳамин сабаб партофта ба дигар давлатҳои Федератсияи Россия ё дигар ҷо ё ба соҳаи савдои дигар гузашта рафта истодаанд. Сӯҳроб Собиров таъкид кард ки ҳоло дар шӯъбаи панҷуми беморхонаи касалиҳои сироятӣ 2 нафар духтури сироятшинос кор мекунад. Дар ҳолати зиёд шудани беморони сироятёфта ҳамагӣ 2 нафар духтури сироятшинос амал мекунаду халос. Бино ба маълумоти мудири шӯъба, солҳои пеш барои духтурон то 2 воҳиди корӣ иҷозат дода мешуд ва давоми як моҳ онҳо то 14-16 рӯз дар беморхона навбатдорӣ мегирифтанд. ҳоло бошад ин кор аз байн бардошта шудааст. ҳана вақтҳои охир аз 1.25 зиёд иҷозат намедиҳанд, аз 1.25 изофагӣ моҳ аз сабаби он ки муроҷиати беморо бисёр мебошанд ё бо вобаста ба ҳолатҳои касал вазнини ҳолат партофта рафтан намешавад, мо изофагӣ кор мекунем ҳамчун бемаош. яъне ки аз рӯи инсоф гӯем мешавад, аз рӯи вай беморро партофта нарафта дар ҷои кор мебошем мо ки ба ин мо маош дода намешавад. Музаффар Раҳматуллоев, нозири ҳифзи ҳуқуқи меҳнат, оиди аз меъёр зиёд кор кардани духтурон ва норасогии мутахассисони соҳаи тиб бо чанде аз духтурон суҳбат гузаронид. Зимни мулоқот табибон аз мушкилии муассисаҳои тиббии худ ёдрас шуданд. Моҳира Юсупова, мудири шӯъбаи маркази саломатии рақаби 5 шаҳри Хуҷанд мегӯяд, ҳоло эҳтиёҷ ба духтурони оилавӣ низ зиёд шудааст. Вай таъкид кард ки бояд аз рӯи меъёр ба ҳар як духтури оилавӣ то 1300 нафар аҳолӣ вобаста карда шавад, аммо ба духтурони оилавии маркази саломатии рақами 5 имрӯз то 4000 аҳолӣ вогузор карда шудааст. ин ҳолат барои кор ва фаъолияти духтурон низ вазнинӣ мекунад. ҳамин қадар бисёр кор кунем ҳам, лекин ҳамун воҳиди корӣ, ҳамун воҳиди корӣ, ҳамун маош баъзе ҳолатҳо мешавад ки вақте ки мисол бо дастгирии мисол сардухтур ё вай ба мо ягон ставкаи изофа дода монад, ҳамун мақомотҳо, хадамотҳое ки имрӯз моро таҳтиш мекунанд, иҷозат намедиҳанд ки ба духтур музди меҳнати иловагӣ дода шавад. лекин духтур меҳнат мекунад ва ҳамаи он меҳнатҳои ин духтурон дар ҳуҷҷатҳое ки ҳаст тасдиқ шудааст, сабт карда шудааст. дар муассисаҳои тиббии вилояти суғд бештар духтурони оилавӣ, эҳёгар, сироятшинос ва рентгенолог намерасанд. ин мушкилӣ асосан дар ноҳияҳои дурдасти вилоят низ мушоҳида карда мешавад. духтури эҳёгари беморхонаи марказии ноҳияи Деваштич Али Султонов дар суҳбат гуфт ки ба ин ноҳия асосан духтурони оилавӣ ва эҳёгар намерасанд. аслан дар ин беморхона 9 воҳиди корӣ пешбинӣ шудааст ва бояд 9 нафар духтурон кор кунанд, аммо аз рӯи 9 воҳиди корӣ танҳо 5 нафар духтурон фаъолият мекунанд. дар 9 ставка агар як ставкаги агар кор кунем, агар 9 воҳиди корӣ ба 9 та духтури эҳёгар кор канаш накор, ҳамин 9 духтури эҳёгар ба 5 та духтури эҳёгар кор мекунад. ин сони изофа корӣ ба мебиёрад. мо ҳам ҳамин бисёр корҳои ва навбатдорӣ ва ҳамаша кали мо мондагӣ мо ҳамин кор мекунем. масъалаи норасогии мутахассисони соҳаи тиб дар нишасти хабарии соли 2020 раёсати тандурустии вилоят низ мавриди баҳсу баррасӣ қарор гирифта буд. муовини сардори раёсати тандурустии вилояти суғд Маъруф Ҳоҷибоев ба суоли хабарнигорон оиди норасогии табибон посух дода афзуд ки ҳолоталабот дар муассисаҳои тиббии вилоят бештар ба духтурони оилавӣ, бемориҳои сироятӣ, наркологҳо ва ғайра зиёд шудааст. талабот бахусус ба табибони оилавӣ, наҷот ва беҳискунӣ, ташхиси шоӣ, бемориҳои сироятӣ, бемориҳои рӯҳӣ ва нарколог зиёд аст.
масъалаи норасогии кадр дар соҳаи тандурустии вилоят соли гузашта моҳи феврал дар барномаи печутоби замон муҳокима шуда буд. Он замон ҳуқуқшинос нозири ҳифзи ҳуқуқи меҳнат дар вилояти Соғд Музаффар Раҳматуллоев ин мушкилоти тандурустиро матраҳ намуда буд. мисол агар маркази сили вилоятии гирим агар 33 воҳиди корӣ дорад, ҳамаги 18 коргар кор мекунад. 18 коргар 6 нафараш военкомат ба ҷалб мешавад. 2 нафарат обска бировад агар 10 нафар мемонад. чӣ хел када ва ҳамин шабонарӯзӣ таъмин кардаш дар кор. албатта соати кори зиёд мешавад. соати кори зиёд шудан баъд ва пардохт шудаш дар кор. пардохт мешавад ташкилотҳое ки омада ҳамин ҷе назорат мекунад ва ҳо пешниҳод мекунанд ки маблағ дошта шавад. барои чӣ? якунум воҳиди кори зиёд кор карда шудад. якунум воҳиди зиёд кори зиёд шудагӣ бошадагар ва изофагорӣ ҳисоб мешавад. ва дуканата ва дода нашуда. яъне масъала печида аст. печида. лекин мо агар қонунӣ меҳната гирем агар ҳаминҷо нависта шуда мондааст ки ғайриқонунӣ пардохт шуда бошадан аз коргар доштан мумкин не. маблағҳои калона ҳисоб карда маҷбур мекунанд ки ҳамин маблаға аз коргаро дошта шавад. дар ҳамин ҳол аз раёсати агентии шуғли аҳолӣ ва меҳнат дар вилояти Соғд иттилоъ доданд ки танҳо дар моҳи январи соли 2021 ба раёсат 520 ҷойҳои холии корӣ барои духтурон пешбинӣ шудааст. масъулин гуфтанд ки то имрӯз ягон нафар духтур барои пайдо кардани ҷойи корӣ ба агентии шуғли аҳолӣ муроҷиат накардааст. сармутахассиси раёсати агентии шуғли аҳолӣ ва меҳнат дар вилояти Соғд Маъруф Алибоев мегӯяд ҷойҳои холии корӣ дар муассисаҳои тандурустии вилоят барои духтурон ба қайд гирифта шудааст, аммо духтурон барои дарёфти ҷойи корӣ ба шуғли аҳолӣ муроҷиат намекунанд. умуман ҷойи кори холӣ дар соҳаи тандурустӣ бисёртар дар шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Бобиҷон Ғафуров, шаҳри Панҷакен, шаҳри Истиравшан, умуман дар ҳамин шаҳри ноҳияҳо ҷойи кори холӣ дар соҳаи тандурустӣ пешниҳод гардид истодааст. масъулини раёсати агентии шуғли аҳолӣ ва меҳнат дар вилояти Соғд мегӯянд ҳамаи он ҷойҳои холии корие ки дар қайди ин ниҳод аст ба сомонии кортиҷӣ мувофиқи шаҳру ноҳияҳо бо телефони боварӣ ҷойгир карда мешавад. он духтуроне ки барои худ кор мекобанд имкон доранд ки аз ин сомона истифода баранд. аммо саволи кушода ин аст ки оё духтурон корҷӯ ҳастанд? паҳлӯи дигари ин масъала бошад ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтани духтурони тоҷик аст. бино ба маълумоти раёсати тандурустии вилоят давоми соли 2020 40 нафар пизишкон аз кор озод шуда ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтанд. аз инҷост ки мушкилот аз норасогии табибон дар муассисаҳои тиббӣ ибтидо гирифта то маҳдудияти соати кории онҳо ва муаммоҳои дигари корӣ мерасад. ин мушкилот масъалаи нав нест ва барои ҳалли он чӣ бояд кард? гузориши Фарзона Шамсӣ ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.